ҳайати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти роҳбарии раиси кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон рӯзҳои 27 апрели соли 2026 дар шаҳри бишкеки ҷумҳурии қирғизистон дар чорабиниҳои созмони ҳамкории Шанхай дар соҳаи сайёҳӣ иштирок намуд. Дар чорабинӣ намояндагони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ва котиботи созмон иштирок доштанд. Иштироки ҷумҳурии тоҷикистон ба таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ ва муаррифии иқтидори сайёҳии кишвар мусоидат менамояд. муаррифии иқтидорҳои сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва саноати меҳмондорӣ ки дар шаҳри бишкеки ҷумҳурии қирғизистон баргузор гардида истодааст, як қадами муҳими тақвияти ҳамкориҳои минтақавӣ ва муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишвар ба ҷомеаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар дораи ин чорабинии бонуфуз ҳайати расмии ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуда имкониятҳои фарохи сайёҳии кишвар аз ҷумла захираҳои нодири табиӣ, мероси ғании таърихиву фарҳангӣ ва имкониятҳои рушди сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ, солимгардонӣ ва фарҳангиро муаррифӣ намуда истоданд. дар ин намоишгоҳ ширкатҳои сайёҳии ватанӣ Адрастур, Тезсайр, Силквей Эдвенче ва Матин Тревал зарфиятҳои сайёҳии кишварро ба дӯстдорони сайру сайёҳат муаррифӣ намуда истоданд. гӯшаи намоишии тоҷикистон бо истифода аз маводи иттилоотӣ, харитаҳо, маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ ва пешниҳодҳои ширкатҳои сайёҳӣ оро дода шуда имконият фароҳам овард ки меҳмонон ва намояндагони ширкатҳои байналмилалӣ бо иқтидорҳои воқеии соҳаи сайёҳии тоҷикистон аз наздик шинос шаванд. ҳамзамон дар ҳошияи намоишгоҳ мулоқоту гуфтушунидҳои судманд бо намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ, сармоягузорон ва шарикони рушд баргузор гардида масъалаҳои роҳандозии ҳамкориҳои нав, ташкили хатсайрҳои муштарак ва ҷалби сайёҳони хориҷӣ баррасӣ шуданд. ёдрас мешавем ки чорабинии мазкур 30 апрел оғоз гардида то 2 майи соли ҷорӣ идома меёбад. иштироки фаъол дар чунин намоишгоҳҳои байналмилалӣ аз ҷумла BITF барои баланд бардоштани нуфузи тоҷикистон ҳамчун самти ҷолиби сайёҳӣ, ҷалби сармоя ва рушди устувори соҳа мусоидат менамояд.